аломатҳои огоҳкунанда. Расми 1.4 наздикшавӣ ба гузаргоҳи роҳи оҳан. ҳамагии ин аломат 6 намуд аст, аз расми 1.1 то 1.6 ва ин аломатҳо огоҳкунандаи иловагӣ буда огоҳ мекунад ки аз пеш гузаргоҳи роҳи оҳан аст ва ин аломатҳо берун аз маҳаллаҳои аҳолинишин гузошта мешаванд. аломатҳо ба мисли дигар аломатҳои огоҳкунандаи пештара ҳамон секунҷа нею балки росткунҷа аст ва дар дохилашон рахҳои ранги сурх диагонал монда шудаанд. як чизро дар хотир гиред: аломатҳои 1.41, 1.42, 1.43 аз тарафи рост ва аломатҳои 1.44, 1.45, 1.46 аз тарафи чап просто 3 аз рост, 3 аз чап. қонунҳои ҳар ду тараф як хеланд ки ин аломатҳо бо аломатҳои гузаргоҳи роҳи оҳани бо ғавчӯбу беғавчӯб, роҳи оҳани якхатаву бисёрхата гузошта мешаванд ва ҳамон рахҳояш ба мисли ҳисоб аст. чӣ хеле ки мо дар дарсҳои пештара гуфта будем ки аломатҳои роҳҳои оҳани 1.1.1.2 берун аз маҳаллаҳои аҳолинишин дар масофаи 150-300 метр мегузоранд ва рахҳои ин аломат ба якдигар мутаносиб монда мешаванд. серахдораш 150 метр, дурахдораш 100 метр, якрахдораш 50 метр. пеш аз роҳи оҳан бо аломатҳои 1.1 ё 1.2 мегузоранд.